салом алейкум ҳамҷиёрони азиз. имрӯз 20 июни соли 2021 мебошад, 23 мебошад. ина бинед 21 дар ёдам аст, 23 шуда ракай умра бинед медавад. ва ман ҳозир ба шумо ангури навъи арра 15 нишон медиҳам. кишмиши ки дар бозори ҷаҳонӣ 80% бозорро ҳамин кишмиш гирифтагӣ аст, мефурӯшанд. дар италия, чили, португалия, Америка. Ин худаш зоти амрикоӣ мебошад. акай раҷаб, якта донаша кане, ҳама калонша кане кани дона дора ё надора? Буред ба ҳаминҷа. ана ҳамина тонқати буредаку. Не, хи буред, ба дарозеш буред. Хай буда буред. Ҳа, ҳолам дура. ҳам дура Дона назис. надора. Ягон майда дона надорад. Бинед, иси қабз истед. Ана ягон ин дона. кишмиши якум сорт, якум класс, яъне ки дона надорад. Ин бовар кунед, оли напухтам хи калон шудагааст. Агар пазад ниҳоят ҳам ба маззаи ширин аст, ҳам калон мешавад. ҳамҷиёрони азиз, ана ин буд ангури навъи арра 15. дидед, хунук задагӣ буд, бечора як хуша бастаст имсол. во ҳамин бутаро хунук задагӣ буд, аз 2-3 ҷояш бар кард. соли оянда зиёд мекунем худо хоҳад ин ангурро. ана ҳамҷиёрони азиз, ин буд арра 15. дар паноҳи худо бошед.